ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Марҳамат, навори нави моро тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. Нафароне ки бори аввалин обуна шавед ва зангулаи каналро пахш кунед. Assalomu alaykum barodarjonon ki baz safedшави пӯст яъне пес меган танқиси мекашад. Мана бародарҷоном мо барои шумо овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдар мана намуду аста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ки барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. имрӯз як хонаи дигарро пешкашатон мегардонем. хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёбод. ҷарраи Калон мешавад, масҷид, мактаб наздикай. хонаи мо роҳаш роҳи мошинраву дорад. мактабу масҷид наздик деҳаи Дарёбод, ноҳияи Рӯдакӣ. айнамиҷа где-то дарвоза мешавад. Дарвоза мешавад ис раҳай. Раҳе ки мақсад ҳамсоя. хонаи мо инамия. хона 5 сотиқ заминай, 5 сотиқ замин, 4 дар хона, септикай. хонаи мо 5 сотиқай, 4 дар хона. светош ҳастай, гузарондагиай, шкатури берун кардаги нестай, кирпичи пухтақати сохтагиай, монолит. якум хонаи мо меҳмонхона. турушина хеле шкатуриш кардагиай. монтаж ҳамаш кардаги. якум хонаи мо. бари хонаи мо инам қарор дорад. пишти хонамо я тирезаи дигари комнатае ки ай дрӯна. заминаш 5 сотиқ. даруни хона медурӯем. дуюмги хонаи мо ишам стяжка кадаги, шкатур кадаги, фақат ами потолок скол дора, чизош часпондаги нест. сеюм хонамо маҳкамай, ремонт дора мега камтар. маҳкамаш кардагиам. инҷа вана душавои чорум хонаи мо. чорум хонамо якта тирезаи берун нишон додем. ҳамон 4 дар хона, 3 даражда дрӯнай. я даражда берун.
اینجا дополнительный регрихтаги подвалан дура подвал дарыш махкамай метоним съемка когда подвалан дура тирзаш خونه که ریموندور شد از سیگرتگی این حالی ما چند درخت داره бабушка чалка اینجا آشخونه کухня همینجا میشه مقصد کدام میگیره با خودش چیزی خیچه میمونه پلانی خیچه میمونه میتونه که در خونه رایت شد کухні که نده درو سه در خونه شوایت خون کухні اینجا میتونه این ایجاده کنی این ایجاده اینجا حاجت خونه خواهی این ایجا دوشی بیرونه بگه میشوه اوکی اگه کلادوفکا میکنی اگه کیرپیچی اسمین بلوقتی اینه خونه انسویل اولای دیولای این کیرپیچی اینه خیلی اسمین بلوقتی برداشتگی کریشوش دادگی اوش کچالکا подвал دوره گفتیم як бори дига такрор мекунем ҳамватанони азиз хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи дарёбод масҷид мактаб магазин ва ғайра наздикай хонада хона 5 сотиқай 4 дар хона нархи хона бошад 300 000 сомонӣ боз савдо мешавад номерои телефон барои тамос 002 11 13 24 марҳамат кунед кадомида хона дар корай ва бародароне ки менависанд хонаҳои арзон марҳамат кунед худованди меҳрабон нигаҳбонатон